дар ҳамин доира ҳамарӯза сокинон ва кормандони касбу кори гуногун аз ҳама шаҳру навоҳии вилояти Хатлон ҷиҳати сари вақт ба анҷом расонидани корҳои сохтмонӣ ва таъмин кардани оилаҳои аз офати табиӣ зарардида бо манзилҳои нави истиқоматӣ дар ҷараёни корҳои сохтмонӣ саҳмгузорӣ менамоянд. ҳамчунин ҳамарӯза аз тарафи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти Хатлон афсарон бо нақлиёти махсуси хизматӣ ба ситоди бартарафкунии офати табиӣ дар вилояти Хатлон сафарбар гардида ба аҳолии зарардида кӯмакҳои амалӣ мерасонанд. баробари дигар дастгириҳо аз ҷониби ҳукумати кишвар, вилояти Хатлон ва соҳибкорон ҳамчунин аз шаҳру ноҳияҳои минтақаи бохтар ба зарардидагони офати табиӣ пайваста маводҳои зарурӣ таъмин карда мешавад. қобили зикр аст ки дар ин шабу рӯз бо ташаббуси мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ тавассути 8 адад мошинҳои калони боркаш масолиҳи сохтмонӣ дастрас карда шуд. имрӯз барои сохтани ин манзилҳо корҳо бо суръат рафта истоданд. аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат кӯмакҳо расонида шуд. аз тарафи мақомоти иҷроии давлатии ҳокимияти вилояти Хатлон ва идораву ташкилотҳои ноҳия аз тавоми соҳибкорони ҳудуди ноҳияу берун аз ноҳия имрӯз ба ин мардуми офатзада кӯмакҳои худро расонида истоданд. ба хотири боз ҳам вусъат бахшидани корҳои сохтмонӣ бо дастури роҳбарияти олии кишвар ва тибқи нақшаи махсуси масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ташкилоту муассисаҳои вилоятӣ вазифадор гардиданд ки бо навбат ҳамарӯза барои беш аз 1000 нафар ҳашарчину сохтмончиёнро ҳам барои нисфирӯзӣ ва ҳам барои шом бо хӯрок таъмин намоянд. тибқи мушоҳида ҳамарӯза раванди корҳои бунёдкорӣ дар 67 адад хонаҳои деҳаи навбунёд авҷу суръати бештар гирифта бо зиёд гардидани теъдоди ҳашарчун ва дастгириҳои пайвастаи соҳибкорон аз тамоми қаламрави кишвар ҷиҳати дастрасии масолиҳи сохтмонӣ ва дигар кӯмакҳо умед меравад ки дар фосилаи наздик пеш аз муҳлати ба нақша гирифташуда хонаҳои истиқоматӣ ба пуррагӣ сохта мавриди истифода қарор дода мешаванд. дар баробари вусъати корҳои сохтусози биноҳои истиқоматӣ ба таври дастаҷамона дар маҳаллаи навбунёд ҳамчунин аз ҷониби ташкилоту идораҳои марбута дигар инфрасохтори зарурӣ барқарор ва таъмиру навсозӣ карда мешаванд. бо дастгириҳои агентии беҳдошти замин ва обёрии назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон то имрӯз 300 метр шохаи рости канали калони корношоямгаштаи деҳаи гулистони ҷамъияти деҳоти Садриддин Айнии ноҳияи Хуросон барқарор гардида, рӯзи 18 июни соли ҷорӣ ба 2800 гектар заминҳои ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ ва 1400 гектар заминҳои Короми ноҳияи Хуросон об ҷорӣ гардид. инчунин тавассути ин канал сокинони 6 деҳаи ноҳияи Хуросон бо об таъмин гардиданд. мана имрӯз бисёр рӯзи хурсандӣ бахш аст ки мо оба кушодем дар масофаи 300 метр қубурҳои қутрашон 1820 миллиметра пайваст кардему оба кушода мардумро ба об таъмин карда истодем. дар маҷмӯъ дар ҳама самти корҳои барқарорсозиву бунёдкорӣ баҳри таъмини сокинони зарардидаи ноҳияи Хуросон ба зиндагии шоиста амалҳои лозима вусъат дода мешаванд. ҳамчунин дар идомаи корҳои фаҳмондадиҳиву безараргардонӣ вобаста ба пандемияи COVID-19 бо ташаббуси мақомоти маҳаллии ноҳияи Хуросон ҳамарӯза ба сохтмончиёну сокинони ин деҳаи навбунёд ниқобҳои муҳофизатии тиббию маводҳои антисептикӣ дастрас карда мешавад. ҳамин гуна амалҳо дар кӯчаву бозор ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ низ мунтазам роҳандозӣ мегардад. худойдоди Раҷаб, Искандари Саид, ноҳияи Хуросон, Ахбор.